ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. Инак мо шумо дар идомаи бозиҳои даври 11-уми Лигаи олии футболи Тоҷикистон боз як рақобати дигари бисёр ҷолибу диданиро ҳамин лаҳзаҳо бо иштироки дастаҳои шаҳри Турсунзода, шаҳри пуровозаву саноатӣ ва яке аз шаҳрҳое ки дар он футбол ҳам рушди бисёр хубу арзанда дорад, шоҳид хоҳем шуд. имрӯз дастаи Сардор ки аввалин қадамҳои худро дар Лигаи олӣ ин мавсим гузошт, муқобили дастаи Регар Тадази Турсунзода майдондорӣ мекунад ва ҷои ёдоварист ки баъд аз соли 2002 дигарбора ду дастаи шаҳри Турсунзода ба масофи ҳам мераванд. Дар он давра як бошгоҳи дигари шаҳри Турсунзода ҳам дар рақобатҳои Лигаи олӣ иштирок мекарданд. мо ҳамагӣ як мавсим онҷо ҳузур дошт ва бо гузораи солиёни зиёд инак як дастаи дигар аз шаҳри Турсунзода дар Лигаи олӣ иштирок мекунад ва имрӯз муқобили дастаи бисёр ҳам қавӣ барандаи феълии ҷом ва суперҷоми Тоҷикистон Регар Тадаз онҳо ҳунарнамоӣ хоҳанд кард ва мову шумо як набарди бисёр ҷолибу диданиро хоҳем дид ва умедвор мешавем ки ин дидор барои мо албатта хело ҷолибияту ҷазобияти зиёдеро тақдим ҳам мекунад. дӯстони азизу арҷманд, бояд ёдовар шавам ки ҷоизаи беҳтарин мураббии моҳи майро дар Лигаи олии футболи кишвар сармураббии дастаи Регар Тадаз Алишер Тухтаев ба даст овард барои он комёбии назаррасе ки бо Регар Тадаз дошт дар суперҷоми Тоҷикистон ва ҳамчунин натиҷаҳои бисёр хубе ки дар мусобиқоти Лигаи олӣ буд ва Регар Тадаз дар қатори пешсафони асосии сабқатҳо қарор дорад. хуб ҷои таъкид аст ки дастаи Сардор гарчанде дар аввал ҳунарнамояш хуб буд, аммо дар ду моҳи гузашта, яъне апрел ва май, баъзе натиҷаву нишондиҳандаҳои сустро ба қайд гирифт. ҳамин аст ки ин тим айни замон дар қисми поёнии ҷадвали мусобиқа қарор дорад. Регар Тадаз бошад метавонад дар сурати ғалаба дар ин бозӣ, ҳатто бо дар назар дошти оне ки бозии дигар бо иштироки Истарафшану Истиқлол чӣ гуна хотима меёбад, барои мисол онҷо агар мусовӣ шавад, пас Регар Тадаз дар сурати ғалаба дар ин дидор ба садри ҷадвал баромаданаш ҳам мумкин. Яъне аз ҳар паҳлӯ агар мо назар андозем, бозии имрӯза бисёр ҷаззобу диданӣ ва ҷолиб сурат мегирад. ҳатман як рақобати хубу арзандаро фикр мекунам дастаҳо барои мо пешниҳод карда метавонанд. зеро Сардор гарчанде натиҷааш чандон хуб ҳам набошад, вале бозиҳояш ҷолибу диданӣ буданд, махсусан дар оғози мавсим ҳунарнамоие ки зидди Истиқлол дошт ва боз чанде аз бозиҳои дигари хубро дидем. дар ин авохир тавре гуфтем онҳо дучори мушкилиҳо ҳам шуданд. ҳама чиз барои оғози рақобат омода аст ва мо садои уштаки довар Бахтиёр Комиловро интизорем то расман ба бозии имрӯза оғоз бахшад. баъдан ҳатман дар бораи ҳайъатҳои ҳар ду даста ба пуррагӣ хоҳем гуфт. дӯстони гиромӣ, акнун ба ҳайъатҳо таваҷҷӯҳ мекунем ва сараввал аз дастаи мизбон ки Сардор аст муаррифиро шурӯъ мекунам. дар хати дарвоза рақами 88 Қурбоналӣ Бобоев, футболбозони хати дифоъ рақами 44 Муҳаммадҷон Исоқов, рақами 2 Миркомил Лоқаев, рақами 17 Ҳоҷиакбар Узоқов, рақами 22 Ёқубҷон Ахмедов. дар хати ним муҳофиза рақами 9 Иброҳим Зокиров, рақами 63 Абубакр Сулаймонов, рақами 77 Шоҳин Аббосиён ва рақами 7 капитани даста Расул Файзов. ҳамлагарон рақами 21 Баҳруман Азимов ва рақами 11 Некрӯз Зокиров. сармураббии даста Рустам Хоҷаев. тари ҷойгишавӣ 4-4-2. ҳайати дастаи Регар Тадаз дар хати дарвоза Такам Северин Легранд, ӯ бо рақами 38 бозӣ мекунад. футболбозони хати дифоъ рақами 27 Далер Имомназаров, рақами 44 Ҷозеф Феумба. ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Сардорро мебинем. аз канори чап вазъияти хатарнок ба миён намеояд ва тӯб ҳам бо ҳамин аз майдон берун шуд. дар хати дифоъ рақами 44 дар марказ Ҷозеф Феумба, дар паҳлӯи ӯ рақами 74 Сорбон Ғиёсов, аз канори дигар бошад Асилбек Темиров бо рақами 66 бозӣ дорад. футболбозони хати миёнаи майдон рақами 13 капитани даста Нозим Бобоҷонов, рақами 88 Абдураҳмон Нозимов, рақами 6 Давид Атсам, рақами 7 Азизбек Ҳаитов.
ва ҳамчунин боз як муҳофизатгари дигар бо рақами 20 Озодбек Панҷиев ва дар нақши ҳамлагари марказӣ бозии имрӯзаро шурӯъ кардааст Фаридун Давлатов бо рақами 11. Сармураббии даста Алишер Тухтаев. Нозим Бобоҷонов паси ӯ ба Фаридун идомаи ҳуҷумро аз канори чап мебинем. Азизбек Ҳаитов ирсоли тӯбро дар аввал анҷом дод, аммо чандон хуб набуд. мавҷи дуюми ҳамларо ҳоло боз ҳам мебинем, вале ин пас каме босуръаттар анҷом дода мешавад ба самти Нозим Бобоҷонов ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун баромад. хуб дӯстони гиромӣ, гурӯҳи доваронро мехостам барои шумо муаррифӣ кунам. сардовари бозии имрӯза Бахтиёр Комилов аз шаҳри Кӯлоб аст, ба ӯ Сорбон Аҳмадзода ва Тоҳири Баҳром ҳарду аз шаҳри Бостонии Кӯлоб кӯмак мекунанд. довари эҳтиётӣ Қурбонмурод Шарипов аз шаҳри Ҳисор. нозири доварон Равшан Ишматов аз ноҳияи Кушониён ва комиссари бозӣ Фаридун Атоев аз шаҳри Душанбе. аз рӯи вақти оғозшавии бозиҳо дар доираи даври мазкур агар баҳо диҳем, пас набарди имрӯзаи дастаҳои Регартадаз ва Сардор охирин бозии даври 11-уми Лигаи Олӣ ба ҳисоб меравад. ҷои таъкид аст ки дар ҳамин ҳол агар мо ба ҷадвали умумии мусобиқа ҳам назар андозем, ҳосилоти Фархор бо 21 имтиёз садрнишин аст. дастаҳои Артиш ва Истиқлол 19 имтиёзӣ доранд, мутаносибан дар ҷойҳои дуюму сеюм ҳастанд ва ҷои таъкид аст ки Истиқлол бозиаш боиста равшан идома дорад. дар фарҷом ҳатман маълумот хоҳем дод дар оғози қисми дуюми ин бозӣ дар бораи натиҷаи ниҳоии рақобати Истаравшану Истиқлол гуфта мегузарем. ва Регартадаз бошад бо 18 имтиёз ҳоло дар зинаи чорум қарор дорад. ҳарифи имрӯзаи онҳо Сардор ҳамагӣ 5 имтиёз дораду дар зинаи 11-уми ҷадвали мусобиқа қарор гирифтааст. Атсам пас ба қафо Сорбон Ғиёсов, Ҷозеф Феумба, Далер Имомназаров босам ба Сорбон Ғиёсов пас медиҳад. Абдураҳмон Нозимов, Давид Атсам, фишороварии бозигарони дастаи Сардорро мебинем. ва аут ба фоидаи дастаи меҳмон аст. меҳмон гуфта имрӯз дӯстони гиромӣ мо Регартадазро дар назар хоҳем дошт. Сардор мизбон аст дар дидори имрӯза. Фаридун Давлатов паси бисёр хуби ӯ ба канори рост, тӯбро дар майдон хеле олӣ нигоҳ дошт Нозим Бобоҷонов ва ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ, аммо Азизбек Ҳаитов наметавонад ба тӯб расад. хеле ҳуҷуми ҷолибе буд бо иштироки футболбозони Регар, аммо ин имконият аз даст рафт. ҳоло мавҷи дуюми ҳуҷумро мебинем. Озодбек Панҷиев каме хато мекунад. Давид Атсам бошад иштибоҳи ӯро ҷуброн кард. боз як партофти дигар ба хатти ҳамла. мубориза давом дорад ва футболбозони Сардор акнун тӯбро гирифтанд, вале зуд аз даст медиҳанд. Панҷиев паси ӯ ба Азизбек Ҳаитов. идомаи ҳуҷум тавассути канори чап. Ҳаитов боз ҳам бо тӯб. бозигарони Регар аз нав ҳамларо таррезӣ мекунанд бо иштироки дифоъгарон. тавре мебинед ин ҳуҷум аз сари нав оғоз мешавад. Атсам, Асилбек Темиров пас ба қафо. хуб, контроли тӯб дар ихтиёри бозигарони Регартадаз аст. ин чизро интизор шудан ҳам мумкин буд қабл аз бозӣ, зеро дастаи Регартадаз аз ин нигоҳ яке аз бошгоҳҳои бисёр босалобати Лигаи Олӣ ҳам ҳаст ки пайваста ҳаракат мекунад назорати тӯбро дар ихтиёр гирифта бошад. вале бояд таъкид кунам ки бо омадани Рустам Хоҷаев ҳамин ҷиҳати бозӣ дар дастаи Сардор ҳам бисёр хуб ба роҳ монда шудааст. онҳо контроли тӯбро хеле хуб метонанд ва дар чанде аз бозиҳо мо дидем ки даста дар маҷмӯъ кӯшиш мекунад ҳуҷумҳои позитсионии худро ба роҳ монад. албатта дар рақобати имрӯза зидди Регартадаз шояд ин корро натавонанд, вале дар маҷмӯъ услуби бозии онҳо ҳамин гуна
ҳам ҳаст ва албатта боз фикр мекунам даста дар ин замина рушд ҳам хоҳад кард. ҳар дафъа маҷбур мешаванд аз нав ба қафу паст дода ҳуҷумҳои худро оғоз бахшанд футболбозони дастаи Регартадас. ҳоло яке аз бозигарони даста андаке осеб гирифтааст ва ин Далер Имомназаров аст ба назарам, ки ба кӯмаки тиббӣ ниёз дорад. дар рӯзҳои танаффус вобаста ба бозиҳои байналмилалии мунтахабҳо дар варзишгоҳи Талковаренаи шаҳри Турсунзода бо иштироки беш аз 10 000 мухлис як бозии бисёр сатҳи баланд рақобати якуми дӯстона миёни тимҳои миллии Тоҷикистону Ҳиндустон сурат гирифт ва дар ҳамин майдон тими миллии кишвар баъд аз 15 сол дигарбора бозӣ кард. тавонистанд 3-1 дар баробари ҳарифи худ ғалабаро ба даст оранд. хуб, кӯмаки тиббӣ расонида шуд ба Далер Имомназаров. ва ба назарам осеби гирифтаи Далер он қадар ҷиддӣ ҳам нест. баъд аз чанд лаҳза Далер ба майдон бармегардад. тавре гуфтем натиҷаҳои охири дастаи Сардор бениҳоят бад ҳастанд. ин тим дар 5 бозии охир дар чемпионат пай дар ҳам мағлуб шудааст. охирин боре ки онҳо имтиёз гирифта буданд дар хонаи худ бо Хуҷанд 2-2 карданд рӯзи 12 апрел. такам Северин Легранд бо як зарбаи қавии тӯбро ба марказ равон мекунад. хуб, идомаи муборизаи футболбозони дастаи Сардорро мебинем. вазъияти хатарнок аст ва нахустин зарбаи рост сӯи дарвозаи Регартадас ҳам дида шуд. зарбаро Баҳруман Азимов иҷро кард. Асилбек дар лаҳзаи қаблӣ Асилбек Темиров дифоъгари канори рости Регар иштибоҳ намуд, чун каме пештар ба мубориза рафт, онҷо ноком шуд ва канори ӯ холӣ монда буд. аз ҳамонҷо ҳуҷуми футболбозони Регартадасро ҳуҷуми футболбозони Сардорро мо шумо дидем. вале дар баробари он нокомиҳое ки болотар гуфтем Сардор ба онҳо рӯбарӯ шуда буд, қабл аз танаффус дар мусобиқаи ҷоми кишвар, яъне дар назар дорем қабл аз танаффус вобаста ба рӯзҳои фифа дар моҳи июнро дар ҷоми кишвар бозӣ кард муқобили дастаи Рахш, ки намояндаи Лигаи якум аст аз ноҳияи Восе, ва бо ҳисоби калони 5-0 ғалаба кард ин тим. аллакай метавонем бигӯем яке аз ҷуфтҳое ки дар бозии якум тақдириро хат ба чаҳори якниҳоӣ ҳал шудааст, маъсалан ҳамин ҷуфти дастаҳои Сардор ва Рахш мебошад. бозии ҷавобӣ дар охири ҳафтаи оянда ин дастаҳоро интизор аст. Сардор дар сафар бозӣ мекунад. ин маълумотро ба он хотир гуфтам ки нокомиҳои охир буданд, яъне 5 бохти пай дар ҳам буд, вале баъд аз онҳо як ғалаба ба даст оварда шуд. боз ҳам аут ба фоидаи дастаи Регартадас. Фаридун Давлатов маҷбур мешавад ба қафо пас диҳад ва доварон ишора мекунанд ки тӯб аз майдон берун шуд. оғози мавсим дар чемпионат тавре гуфтем аз сӯи Сардор хуб буд. онҳо бо Истиқлол дар даври якум дар бозии аввалини худ дар Лигаи олӣ мусовӣ карданд. баъдан Сардор дастаи Парвозро торумор кард.
3-0. сипас як бозии бисёр ҷолиб муқобили ҳосилот нишон дод, аммо 3-2 мағлуб шуд. ин аввалин бохти онҳо буд ва баъдан мусовӣ бо Хуҷанд дар ҳамин майдон ба қайд гирифта шуд. яъне тавре мебинед дар 4 даври аввал натиҷаҳо хуб буданд ва Рустам Хоҷаев ҳам бо аксари ин бозигарон ки нав кор карда истодааст дар аввал хело ҳам дигарфаҳмии хуб нишон доданд. аммо баъдан тавре мо дидем чун бори масъулият зиёдтар шуд, рақобатҳо ҳам шиддат гирифтанд, ҳарифон ҳам ҷиддитар буданд ва ангезаву ҳадафҳои худро доштанд. дастаи Сардор дучори нокомиҳо шуд. вале чанде аз бозиҳо буд ки ҳунарнамои хуб нишон дод. барои мисол зидди Артиш муқобили Эсхата 4-3 мағлуб шуд. муқобили дастаи Барқчӣ метавон гуфт ки он ҷо ҳам наздик буданд имтиёз гиранд, аммо 1-0 шикаст хӯрданд. хулас ҳамин гуна ҳолат бо дастаи Сардор дида мешавад. ҳоҷиакбар Узоқов аммо аз ӯ тӯбро гирифтанд ва дар ҳол ба даст тӯбро аз даст додан футболбозони Сардор ба фишор гузаштанду аут ҳам кор карданд. Расул Файзов, Узоқов, пас ба марказ Абубакр Сулаймонов, Ёқубҷон Ахмедов. тавре мебинед тадриҷан дар контроли тӯб ҳам андаке беҳтар ҳаракат мекунанд футболбозони дастаи Сардор ва вазъияти хатарноки навбатӣ ба миён меояд, аммо ин ҳолат аз сӯи дифоъгари марказӣ Ҷозеф Феумба бартараф карда шуд. Сорбон Ғиёсов дар лаҳзаи қаблӣ иштибоҳ кард ва маҳз баъд аз хатои ӯ чунин ҳуҷуми хатарноки дастаи Сардорро мо дидем. дар мавриди Регартадас бояд бигӯем ки ин тим маслан дар бозиҳои охир ягон бохт надорад. умуман дар мавсими имсолаи Лигаи Олӣ Регартадас танҳо як шикаст дорад ва он ҳам аз тими Истиқлол дар бозии даври дуюми Лигаи Олӣ буд. бо шумули бозӣ дар Суперҷом ва ҳамчунин рақобате ки дар даври аввали ҳашакниҳоӣ доштанд зидди Эсхата ки он ҷо мусовӣ шуд, 10 бозии охир Регартадас ягон бохт надорад ва бинед чӣ гуна натиҷаҳои дастаи асосии шаҳри Турсунзода аз дастаи Сардор фарқ мекунад. Асилбек Темиров маҷбур шуд ба қафо пас диҳад. Атсам ҳамлаи навбатии бозигарони Регартадасро мебинем, аммо ин ҳам натиҷа намедиҳад. хуб, довар қоидавайронкуниро ба эътибор гирифт. зидди Абубакр Сулаймонов қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. то имрӯз Регартадас дастае аст ки дар ҷадвали мусобиқа мисли Истиқлол ва худи Сардору Истарафшан бозиҳои камтар гузаронидааст. умуман дар Лигаи Олӣ то кунун 4 бозӣ ба таъхир гузошта шуданд ва яктоаш бо иштироки дастаҳои Регартадасу Истарафшан аст. аслан дастаи Истарафшан бо дастаи Сардор ҳам як бозии дигари ба таъхир гузошта шуда дорад ва тибқи нақша бояд дар миёнаи ҳафтаи оянда Сардор дар сафар бо дастаи Истарафшан бозии ба таъхир гузоштаи худро бояд барпо кунад ва баъдан ба ноҳияи Восе сафар карда тавре гуфтем дар бозии ҷавобии даври ҳаштакниҳои Сардор иштирок мекунад. ҳоло ҳуҷуми навбатӣ аз канори чап, ин партоф натиҷа надод.
паси бисёр олӣ буд ба канори чап. Азизбек Ҳаитов боз пас ба Қафо. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Регартадастро мебинем. На, акнун ин ирсоле ки ба наздикии ҷаримагоҳ иҷро шуд чандон хуб набуд ва аут. хатои Далер Имомназаров. дар доираи бозиҳои ба таъхир гузошта шуда боз ду бозии дигар ҳам ҳастанд ки бояд баъдан баргузор шаванд. қоидаи бозӣ вайрон шуд. Сорбон Ғиёсов дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо дидем қоидаи бозиро вайрон кард. ҳоло мебинем аз вазъияти стандартӣ чӣ гуна истифода мебаранд бозигарони Сардор. зарба рост сӯи дарвоза буд ва бубинед бисёриҳо гумон карданд ки ин гол аст, аммо он аз қисми берунии тур ба дарвоза бархӯрд. андаке айёрӣ ҳам кард дар лаҳзаи қаблӣ футболбози Сардор ҳангоми иҷрои зарбаи ҷаримавӣ ва чун дид ки дарвозабон байнтар омадааст, кунҷи наздики дарвозаро ба нишон гирифт, вале андаке зарба ҳам хато рафта буд дар ҳамон ҳолат. ва тубрабои навбатии футболбозони дастаи Сардорро дидем, аммо зуд иштибоҳи Абдураҳмон Нозимовро Давид Атсан бартараф кард. Далер Имомназаров партофти ӯ ба канори рост. Фаридун Давлатов тубро қабул мекунад, ба дохили ҷаримагоҳ ворид шуд ирсоли ӯ ва ин вазъият қисман бартараф мешавад. боз тубро дар марказ бозигарони Регартадаст гирифтанд, аммо баъдан зидди Давид Атсам тавре мо дидем қоидаи бозиро Некрус Зокиров вайрон кард. Фаридун Давлатов пас ба Нозим Бобоҷонов буд ва қоида вайронкунии навбатиро довар ба эътибор мегирад. агар аҳамият дода бошед, Фаридун Давлатов андаке мавқеи худро иваз кардааст. ба канори одатие ки бозӣ мекунад ба канори рост омад ва мо дар марказ Азизбек Ҳаитовро дидем, дар канори чапи хатти ҳуҷум бошад Озодбек Панҷиев буд. яъне сегонаи футболбозони хатти ҳуҷуми Регартадаст ба ин тартиб каме мавқеъҳоро байни ҳам дигар карданд. имконият бисёр ҳам мусоид аст барои иҷрои зарбаи ҷаримавии мустақим ва ҳоло мебинем ки аз ин фурсат бозигарони дастаи Регартадаст чӣ гуна истифода мебаранд. шояд Далер Имомназаров зарбаро иҷро кунад. бо пои чап дарвозаро албатта ба нишон гирифтан мумкин аст. дар девори дифоӣ 4 футболбози Сардор қарор доранд. нафари панҷум ҳам омад, нафари шашум ҳам илова мешавад. Далер зарба мезанад ва гол! Далер Имомназаров бисёр олӣ дар дақиқаи 22 бозӣ аз зарбаи ҷаримавӣ тубро ба дарвоза равон кард.
воқеан ҳам иҷрои зарба бисёр олӣ буд аз сӯи Далер Имомназаров ва мо таъкид кардем ки бо пои чап зарба задан дар ин гуна ҳолат хело ва хело муфид ва метавонад айни муддао бошад ва ҳамин гуна Имомназаров бо пои чап зарбаро бисёр олӣ иҷро кард. Футболбози тими миллии кишвар ҳисоб ба ин тартиб дар дақиқаи 22 кушода мешавад. аз маркази майдон футболбозони дастаи Сардор тӯбро ба бозӣ медароранд. Расул Файзов тӯбро нигоҳ медорад. Ёқубҷон Ахмедов ва дар чанде аз муборизаҳо то ба охир талош мекунанд футболбозони дастаи Сардор, аммо тавре мебинед дар ниҳояти кор тӯбро футболбозони Регартадаст ки таҷрибаи бештар доранд гирифтанд. Фаридун Давлатов аз канор пасиу акнун хуб кушода шуда буд дар ҷаримагоҳ. Нозим Бобоҷонов аммо тӯб то ӯ рафта нарасид. ҷои таъкид аст ки ду футболбози дастаи Регартадаст бори аввал ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон даъват шуданд. Инҳо Фаридун Давлатов ва Абдулло Шарипов буданд. дар бозиҳои байналмилалии рафиқона зидди Ҳиндустон дар ҳайати захиравӣ қарор доштани онҳо албатта дида шуд ва шояд дар давраҳои баъдӣ вақте ба тими миллӣ даъват мегарданд мо қадамҳои аввалини онҳоро бевосита дар майдон бо пироҳанҳои дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам хоҳем дид. бале ҷои таъкид аст ки ҳарду бозигар ҷавонанд, ҳунарнамои хуб нишон доданд таи моҳҳои охир ва тавонистанд таваҷҷӯҳи истиёди нави мураббиёни дастаи мунтахаби кишварро ба худ ҷалб кунанд. аз дур ин зарба акнун тавре мебинед он қадар натиҷа намедиҳад. ғайр аз ин бояд таъкид кунам ки ду футболбоз ва мураббии дарвозабонҳои Регартадаст Рустам Ризоев ва ду бозигари даста дарвозабон Шаҳобиддин Маҳмудзода ва дифоъгар Абдусамад Мелик Муродов ба ҳайати дастаи мунтахаби олимпии то 23 солаи Тоҷикистон ҷалб шуданд. ҳардуи онҳо дар кишвари чин дар бозиҳои байналмилалии рафиқона иштирок карданд. Фаридун Давлатов гузариши ӯро мебинем. хело хуб аз як нафар мегузарад. нафари дуюм ба ӯ каме халал расонд, аммо Фаридун тӯбро нигоҳ медорад. пас ба Абдураҳмон Нозимов. Нозимов тӯбро нигоҳ дошт. Давид Атсам на тӯбро аз даст дод. Атсам Асилбек Темиров паси навбатӣ ба Фаридун. Давлатов ба марказ пас медиҳад. Азизбек Ҳаитов идомаи ҳуҷумро мебинем. вазъияти хатарнок аст. Ҳаитов партофти ӯ ва боз як ирсоли дигар, аммо ба тӯб нарасидан ҳуҷум давом дорад. зарбаи навбатиро мебинем. дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев чӣ сейви олие дошт ва зарбаи Далер Имомназаровро бартараф кард. вагарна Далер аллакай дубл мекард дар дақиқаи 25 бозӣ. хело ҷолиб бозӣ мекунанд футболбозони Регартадаст аз ин лаҳзаҳо. Нозим Бобоҷонов пас ба қафо ва боз ҳам контроли тӯбро давом медиҳанд футболбозони Регартадаст. хуб, илова бар ин бояд таъкид кунам ки 4 футболбози дигари дастаи Регартадаст ба ҳайати ҷавонони то 20 солаҳои Тоҷикистон ҳам ҷалб шуда буданд ки ин аз таваҷҷӯҳи доимӣ ба ҳайати дастаи ҷавонони Регартадаст ҳам медиҳад. яъне футболбозони ҳайати ҷавонони Регартадаст дар умум агар бигирем ҳоло дар қатори чоргонаи пешсафони ҳайатҳои ҷавонон мавқеъ доранд. Узоқов паси ӯ ба канори чап. Абубакр Сулаймонов ба марказ меравад. паси ӯро мебинем, аммо хато. тӯбрабои навбатии футболбозони дастаи Сардор ва зарбаи Иброҳим Зокиров натиҷа надод.
Шарипов Ризо, Шухрат Исмоилов, Акрамҷон Ризқолов ва Акмал Раҳимов бозигароне буданд ки ба ҳайати ҷавонони то 20 солаҳои Тоҷикистон ҷалб шуданд. ҷои таъкид аст ки ҳайати ҷавонони то 20 солаҳои Тоҷикистон зери роҳбарии Рустам Хоҷаев, сармураббии дастаи Сардор машқу тамрин мекунанд ва ҷамъияти таълиму тамринӣ дар шаҳри Душанбе онҳо доир карданд. Дарвозабон ин вазъиятро бартараф мекунад. айнан ҳамин гуна футболбозон аз ҳайати дастаи Сардор ҳам ба дастаи ҷавонони то 20 солаҳо ҷалб шуданд. 2 нафар буданд. Ин дарвозабон Аҳадҷон Раҳматов ва тӯбрабои футболбозони Сардорро мебинем. идомаи ҳамла вазъияти хатарнок аст ва боз як зарбаи дигар, аммо тӯб аз сӯи дарвозабон бартараф карда шуд. фаъол шуданд бозигарони дастаи Сардор. баъд аз голро сар доданд 2 ҳуҷуми хатарнок ба роҳ монданд бозигарони сурхпӯш дар дидори имрӯза. дар қабати дуюм бозигарони Регартадас хуб ҳунарнамоӣ мекунанд ва тӯбро аз майдон берун карданд. хуб, футболбози дигари 20 солае ки ба ҳайати дастаи ҷавонони кишвар ҷалб шуда буд, ин Аҳмадҷон Шоев ба ҳисоб меравад. яке аз бозигарони бисёр хуб дар ҳайати Сардор ки қаблан моҳи март ба тими миллии кишвар ҳам ҷалб шуда буд. узви дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаҳои Тоҷикистон. ва 3 нафари дигар ба ҳайати дастаи олимпӣ ҷалб шуда буданд аз тими Сардор. инҳо Муҳаммадҷон Исоқов дифоъгар, Абубакр Сулаймонов ним муҳофизатгар ва ҳамлагар Некрӯз Зокиров. таваҷҷӯҳ ба наврасони ҷавонон дар Сардор ҳам хуб аст дар маҷмӯъ. ҳарчанде аз ҳамин бозигарон бояд қайд кунем ки дар равзанаи гузариши зимистона ба ҳайати даста пайвастанд, махсусан баъд аз он ки Рустам Хоҷаев ҳидояти ин тимро бар дӯш гирифт. ҳуҷуми навбатии футболбозони Регартадазро мебинем. Фаридун Давлатов дар канори чап, пас ба қафо Ҳаитов, ирсоли тӯб аз сӯи ӯ, аммо ин вазъият бартараф шуд. Ҷозеф Феумба пас ба канори чап, тӯбро боз ба ӯ баргардониданд ва Феумба худаш ҳамларо мехоҳад ба роҳ монад, аммо комёб нашуд. ки аввалин шуда ба тӯб мерасад. дарвозабон тавре мебинед дар ин ҳолат имконияти беҳтар дошт ва фурсатам барои ҳамлагари Сардор дода нашуд. бояд қайд кунам ки мушкилиҳои кадрӣ дар ҳайати ҳар даста ҳастанд. аз ҷумла Аҳмадҷон Шоев, ҳамон бозигаре ки болотар таъкид кардем, баъд аз омаданаш аз ҳайати аз ҷамъиятҳои таълиму тамринии ҳайати ҷавонони то 20 солаҳои Тоҷикистон ё аз урдугоҳи тими миллии то 20 солаҳои кишвар гӯем, дар ҳайати Сардор осеб гирифт. ӯ ва ҳамчунин як бозигари ҷавони дигар Маҳмад Раҷаб Қандов дар ин бозӣ иштирок карда наметавонанд. ин мушкилиҳои кадрӣ дар ҳайати дастаи Сардор ҳастанд. дар Регартадас танҳо як нафар ҳамлагар Або Монголо дар рақобатҳо имкони иштирок карданро надорад. осеби ӯ аз бозии суперҷоми Тоҷикистон оғоз гирифта буд, яъне дар қисми якум зидди Истиқлол хотиратон бошад, ӯ осеб гирифт. дарвозабон аввалин шуда инҷо ба тӯб мерасад ва тӯбро акнун аз ин ҳолати мушкил Қурбоналӣ Бобоев зада берун кард.
گزارشی خوبه داشت از کناری راست اسیلبک تمیرов. بعداً حاجی اکبر اوزوقов توپ رو از میدان بیرون کرد. پاس به کناری چپ نوزیم باباجانов. پاسی او به مرکز ادامه حمله رو میبینیم اما پرتافتی عبدالرحمن نوزیمов کمی دقیق نبود. با وجود مبارزه های فریدون давлатов طوری ما دیدیم توپ از میدان بیرون شد. اینجا اکنون ویران شدن قاعده بازی رو میبینیم. با سمزدی نوزیم باباجانov قاعده ویران کنی دیده شد. این مراتبه خیلی دور است مسافه اما از این نقطه هم ما ضربه رو راست میبینیم. نوزیم باباجانov ضربه زد ولی طور دیدید خیلی بلند و نوانیق. اشتباه نوبتی سوربون دفاعگری دسته رگارتاداس و هجومی دسته سردار رو میبینیم. این حالت از سوی داوید اتس هم قسما برطرف شد اما موج دومی هجوم دوام دارد. ابوبکر سلیمانov پاسی او به کناری راست. هجوم باید ادامه یابد با اشتراک فوتبالبازان دیگری دسته سردار و ببینید که در نهایت کار این هجوم با ضربه سری حملگری مرکزی نکروز زاکیرов جنبست می شود. جایشی بسیار خوبه داشت اما ضربهش طور دیدید از پهلوی دروازه گذشت. بسیار خطرناک بود همون حالت. تو به اختیار فوتبالبازان سردار برگشت اما این همگی برای چند لحظه بود و در مرکز میدان پای در هم میبینیم حالتایی که تو از اختیار فوتبالبازان این تیم به اختیار دسته دیگر میگذارد. ozodbek panjiyev کناری چپ آزاد است اما دیر کرد در پس دادن. پس به حیطov ادامه هجوم رو میبینیم. وضعیتی خطرناک اینجا قسما برطرف شد اما ضربه بعدی چگونه عالی بوده است سوی نوزیم باباجانov. اگر خطا نکنم توپ کمی به ستون دروازه هم رسید در همان لحظه بعد از ضربه. بازی با اشتراک هر دو دسته خیلی جالب هم هست دوستان گرامی.
вазиятҳои хатарнок ба таври зарурӣ ба вуҷуд оварда мешаванд аз ҳар ду тараф ва Сардор ҳам ҳадди ақал ду фурсати беҳтарин дошт то ҳамин лаҳза. вайрон шудани қоидаи бозӣ дар баробари Иброҳим Зокировро мо шумо дидем. футболбозе ки қаблан дар чемпионати Осиё байни наврасони то 16 сола дар соли 2018 бо пиранҳои тими миллӣ ҳунарнамоӣ карда он ҷо барандаи нишони нуқра шуда буд. идомаи талошҳои бозигарони Сардорро мо дидем, аммо ҳуҷуми қаблӣ ки аз канори рост роҳандозӣ шуд натиҷа надод. ирсоли тӯб ба канори чап Узоқов. Абубакр Сулаймонов ба қафо пас дод. Акнун Ёқубҷон Ахмедов ва ҳоло Миркомил Локаев, бозигари бо таҷриба ки аз кишвари Узбекистон аст. қаблан дар Регатадазам як муддат бозӣ карда буд ва айни замон шарафи Сардорро дифоъ мекунад. тӯб аз майдон берун шуд, вале қоида вайронкуниро ба фикрам ба эътибор гирифт довар. бале ҳамин таврам ҳаст. вазъияти стандарти навбатиро мебинем бо иштироки дастаи Сардор. хело ирсоли баланд ба ҷаримагоҳ сурат гирифт ва боз ҳам мубориза дар қабати дуюм хуб аст. Миркомил Локаев инҷо пешдастӣ кард, лек зарбаи бо сар задаи ӯ хато меравад. бибинед нарчанде аз ҳамин гуна ҳолатҳо вақте ирсоли тӯб аз канор аст, бозигарони Сардор имкон пайдо мекунанд то аввалин шуда ба тӯб расанду зарба зананд. ин каме бояд нигаронкунанда ҳам бошад барои дифоъгарони Регатадаз. Баҳруман Азимов, зарбаи ӯ бартараф мешавад. Насилбек Темиров пас ба Фаридун Давлатов. дар марказ имконият буд, аммо Фаридун тӯбро нигоҳ медорад то ҳамдастҳои дигараш мавқеҳоро ба пуррагӣ гиранд.
талошҳои дастаи регартад аз давом дорад. Барои роҳандозии ҳуҷуми навбатии онҳо мубориза мебаранд. Давид Атсам. каме акнун Абдураҳмон Нозимов натавонист тӯбро нигоҳ дорад, вале ба қафо баргашта. бубинед Далер Имомназаров чӣ гуна хуб тӯбро ба ихтиёри ҳамтимонаш бармегардонад. паси хато аз сӯи Нозим Бобоҷонов дар ин лаҳзаҳо ба назар мерасад. ирсоли навбатии тӯб ба самти Фаридун Давлатов буд, аммо дарвозабон инҷо мавқеи беҳтар дошт ва пештар баромада зуд тӯбро гирифт. ҳуҷумҳои бо сурати хуберо дастаи Сардор тавре мебинед ба роҳ мемонад ва тӯб аз пои бозигарони Сардор акнун аз майдон берун шуда истодааст. ин ҳолатро хеле хуб дарк кард Сорбон Ғиёсов ва иҷозат дод ки тӯб бидуни расиш ба ӯ аз майдон берун шавад. дақиқаи охирини қисми аввал дӯстони гиромӣ ҳоло ҷараён дорад ва баъд аз чанд лаҳза маълум мекунем ки чанд дақиқа вақт илова карда мешавад. ба нимаи якум Фаридун Давлатов, паси ӯ ба Асилбек Темиров, Азизбек Ҳаитов ба марказ майл мекунад ӯ ва ин ирсолаш натиҷа надод. ҳуҷумро давом додан мумкин, аммо пешироҳи Азизбек Ҳаитовро гирифтанд. сонияҳои башумор боқӣ мондааст. инак вақтам хотима ёфт дӯстони гиромӣ ва бо ҳамин ҳеҷ дақиқае зам намекунад. ба нимаи аввал Бахтиёр Комилов, дастаҳо ба танаффус рафтанд. ҳисоб дӯстони гиромӣ тавре мо мебинем 0-1 ба фоидаи дастаи Регартадас аст. голи ягонаро Далер Имомназаров аз зарбаи ҷаримавӣ ба ҳадаф расонд. бо ҳамин дастаҳо ба танаффус мебароянд ва мо низ каме истироҳат хоҳем кард. баъдан нимаи дуюмро пешниҳоди шумо мекунем.
داو جامعه çok adam. Bu zadakış av kadrap ama katoy tubran ki. At paniga doğru medan nigam ettim boza ay yapar zaten av kaydı sadece devri bozuyor. Kime gel?
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم به تالکو آرینا با نبرد دو دسته شهر ترسونزاده در لیگ اولی. سردار مقابل رگارتاداز و ما طور میبینیم حساب بعد از خاتمه قسم یکم 1-0 به فایده دسته رگارتاداز است. اینک با شروع قسم دومی رقابت باز هم نیروسنجی این دو دسته شدت نو میگیرد. جوی تاکید است که قسم یکمین بازی خیلی جالب و دیدنی صورت گرفت. امکانیت توی گلزنی هر دو دسته داشتن، اما رگارتاداز تنها یک دفعه و اون هم در دقیقه 22 از وضعیت استانداردی با دروازه حریف توپ را روان کرد. با شروع قسم دوم بیاید بار دیگر حیات رومان برای شما گفته گذارم و شروع میکنیم از دسته میزبان تیم
Сардор Қурбонали Бобоев дар хати дарвоза аст. Футболбозони хати дифоъ 4 нафар ҳастанд. Муҳаммадҷон Исоқов бо Миркомил Локаев дар марказ. аз ду канор Ҳоҷи Акбар Узоқов ва Ёқубҷон Ахмедов бозӣ доранд. дар хати ним муҳофиза Иброҳим Зокиров, Абубакр Сулаймонов, Шоҳин Аббосиён ва Расул Файзов қарор доранд. ду нафар ҳамлагари даста Баҳруман Азимов ва Некрӯз Зокиров ҳастанд. сармураббии даста Рустам Хоҷаев. ба ҳисоб меравад тарҳи ҷойгишавӣ 4-4-2. ҳайати дастаи Регартадас аз футболбозони зерин иборат аст. дар хати дарвоза Такам Северин Легранд, футболбозони хати дифоъ Далер Имомназаров, Ҷозеф Феумба, Сорбон Ғиёсов ва Асилбек Темиров ҳастанд. дар хати ним муҳофиза Нозим Бобоҷонов, Абдураҳмон Нозимов ва Давид Атсан бозӣ доранд. ҳамлагарон Азизбек Ҳаитов, Озодбек Панҷиев ва Фаридун Давлатов. сегонаи футболбозони хати ҳуҷум зуд мавқеъҳоро байни ҳам иваз карда истоданд. сармураббӣ Алишер Тухтаев. туб аз майдон берун шуд. Далер Имомназаров дар ҳолати қаблӣ тавре дидед, тубро нигоҳ дошта натавонист. мубориза идома меёбад ва бубинед баъд аз зарбае ки иҷро кард Муҳаммадҷон Исоқов, туб ба бозигари дастаи Сардор, яъне ҳамдастаи ӯ расида аз майдон берун шуда буд. авти навбатӣ ҳам ба фоидаи дастаи Регартадас аст. муборизаи бисёр ҷиддӣ, вале довар ишора мекунад зидди Абубакр Сулаймонов. дар ҳамон ҳолат қоидаи бозиро Далер Имомназаров вайрон кардааст. бо қоида вайрон кунӣ тубро мегирад Ҷозеф Феумба, аммо рафти бозиро довар тавре мо шумо дидем манъ кард. тавре гуфтем имкониятҳои голзанӣ барои ҳар ду даста буд, аммо ҳар кадоме аз онҳо фурсатҳои голзании муайянеро аз даст доданд. Нозим Бобоҷонов инҷо бо туб, идомаи ҳаракатҳои ӯро мебинем. пас ба канори чап Озодбек Панҷиев ва ин ирсоли бисёр баланд аз сӯи ӯ, туб аз майдон берун шуд. бале, ҳангоме ки ирсоли туб сурат гирифт аз ҷониби Нозим Бобоҷонов, мазарат, аз сӯи Озодбек Панҷиев аллакай туб аз майдон берун шуда буд. бо вуҷуди талошҳои бисёр хуби худ Баҳруман Азимов дар лаҳзаи қаблӣ ба туб расида натавонист. дӯстони азизу арҷманд, ҷои ёдоварист ки як рақобати дигаре ки гуфтем имрӯз ба нақша гирифта шуда буд бо иштироки дастаҳои Истарафшан ва Истиқлол хотима ёфт. дастаи Истиқлол дар сафар тавонист ғалабаи худро ба даст орад ва айни замон акнун мо ба ҷадвали умумии мусобиқа назар андозем. пас ба зинаи якум баромадани Истиқлолро мебинем. Истиқлол қабл аз ин бозӣ 19 имтиёз дошт, акнун шумораи имтиёзҳои худро ба 22 то расонду садрнишини ягонаи лигаи олӣ шуд. ҳосилоти фархор дар зинаи дуюм аст бо 21 имтиёз ва аз натиҷаи бозии Регартадас албатта вобастагӣ хоҳад дошт ки дар ниҳояти кор Регартадас дар кадом мавқеъ ҷо мегирад. зеро пирӯзӣ Регартадасро ба сегонаи пешсафон бармегардонад. туб аз майдон берун шудааст. ҷои таъкид аст ки агар Регар ҳам имрӯз ғалабаашро нигоҳ дорад, имтиёзҳояш ба 21 то мерасад, бо ҳосилот баробар мешавад, вале аз ҳисоби таносуби голҳо тавре маълум ҳосилот метавонад аз Регартадас як мавқеъ боло истад. ҳарчанд дар бозии байни худӣ ман таъкид мекунам ки
регарта даст тавониста буд ҳосилотро шикаст диҳад. дар сурати касби имтиёз ё барои мисол ғалабаи Сардор, ин тим ҳам мавқеи худро иваз намекунад дар ҷадвал, вале се имтиёзи бисёр муҳимро ба даст хоҳад овард. Дастаи мазкур ҳоло бо 5 имтиёз дар зинаи 11 аст, дар яке аз зинаҳои охирин, зинаи пеш аз охирин беҳтар агар бигӯем. ва натиҷаи баъди бозиҳои охири Сардор ба ин чиз асос гаштанд. даста дар панҷ бозии охир пайдар ҳам тавре гуфтем мағлуб шудааст. умуман 7 бозии охири лигаи олиро агар ҳисоб кунем, 6 бохт ва 1 мусовӣ. ирсоли навбатии тӯб натиҷа надод. вазъиятҳои стандартӣ хело ҷолиб ҳастанд бо иштироки бозигарони Сардор ва имконияти навбатӣ пайдо мешавад, аммо пеши роҳи ин партофт гирифта шуд. ва тавре мо дидем дар лаҳзаи қаблӣ Абубакр Сулаймонов хело олӣ ба ҷаримагоҳ ворид шуда буд. Абубакр Сулаймонов ҳам қаблан ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҷалб мешуд. айни замон узви дастаи ҷавонон ва олимпии кишвар аст. партофти навбатӣ бисёр хатарнок, боз ҳам тӯб аз майдон берун карда шуд, ин бор аз сӯи Асилбек Темиров ва зарбаи кунҷии навбатӣ ба фоидаи дастаи мизбон. ирсоли тӯбро мебинем. такам Северин Легранд хело олӣ бозӣ мекунад, ӯ тӯбро соҳиб мешавад. абдураҳмон Нозимов аз ҳолати мушкилтарин берун баромад, аммо бисёр хатарнок буд. пас ин Нозимовро мебинем. инҷо ки аввалин шуда ба тӯб мерасад, дарвозабон то ба охир талош карда истодааст ва имкон намедиҳад Қурбонали Бобоев ба Озодбек Панҷиев. онҷо муҳим то ба охир мубориза бурда имкони аввалин шуда ба тӯб расиданро ба ҳариф надодан бисёр муҳим буд. ва Бобоев аз удаи кори худ баромад, ҳарчанд бисёр амалкарди хатарнок дошт дар ҳамон лаҳза ӯ. Давлатов тӯбро нигоҳ медорад, ба марказ омад ва зарбаи бисёр олӣ! Чӣ гуна хатарнок буд ин зарба! каме тӯб ба фикрам ба дарвозабон ҳам расид. бале, зарбаи кунҷӣ. чӣ зарбаи маҳкаму қавиеро мову шумо дидем ин лаҳзаҳо. ин аз ҳама имконияти хатарноктарини нимаи дуюми рақобат буд. албатта аз оғози қисми дуюм танҳо 10 дақиқа сипарӣ шудааст. боз ҳатман шояд то ба охири ин дидор мо вазъиятҳои дигари хатарнокро мебинем. Панҷиев, Нозим Бобоҷонов, боз Абдураҳмон Нозимов тӯбро ба ӯ баргардонд ва бубинед аз зарбаи кунҷӣ тӯб то ба қафо, то ба дифогари охирин Асилбек Темиров расонида шуд. гузариши бисёр хуби Давид Атсам, аммо дар охир пасро хато медиҳад. саволи асосӣ ин аст ки тӯб дар майдон нигоҳ дошта мешавад ё на. ҷозеф Феум ба қоидаи бозиро вайрон кард.
ирсоли тӯбро мебинем аз вазъияти стандарти навбатӣ. Акнун шонс ҳаст ва чӣ зарбаи маҳкаму қавӣ, аммо каме хато. Абубакр Сулаймонов тавре дидед дарвозаро андаке хато ба нишон гирифт. дӯстони гиромӣ, ҷои ёдоварист ки дар таърихи рақобатҳои Лигаи Олӣ аз шаҳри Турсунзода буданд мавсимҳои дигар ҳам дар Лигаи Олӣ ки ду даста иштирок карда буданд. Ин соли 2002 буд. Дастаи Аникон ҳамагӣ як мавсим ҳунарнамоӣ кард ва баъдан аз идомаи рақобатҳо берун рафт. яъне дерби шаҳри Турсунзода дар Лигаи Олӣ як навгонӣ нест дар маҷмӯъ агар бигирем. вале агар Сардор тавонад барои солиёни зиёд худро нигоҳ дорад дар Лигаи Олӣ ва пайваста ҳунарнамоӣ кунад, мо шояд мисли дербиҳои шаҳрҳои дигар, Хуҷанд, Душанбе, як рақобатҳои ҷолибу диданӣ ва устуворро ҳам бо иштироки ду дастаи як шаҳр шояд бубинем. абдураҳмон Нозимов хуб чарх мезанад, аммо баъдан ҳангоми пас додан хато кард ва қоида вайронкунии Далер Имомназаровро инҷо ба эътибор мегиранд доварон. Шоҳин Аббосиён дар лаҳзаи қаблӣ осеб гирифта буд. ба Далер Имомназаров корти зард нишон дода мешавад. Далерро лозим аст каме ором бошад, зеро қоида вайронкунӣ дар лаҳзаи қаблӣ буд ва инро ба эътибор гирифтанд. баъд аз чанд лаҳза дӯстони гиромӣ тағйирот сурат мегирад. Озодбек Панҷиевро аз майдон мегиранд дар дақиқаи 60 ва ба ҷои ӯ ба майдон мебарояд бо рақами 70 Шерзод Маҳамадиев. идомаи талошҳо дарвозабон пешдастӣ кард ва тӯбро такам соҳиб шуд. хуб, дар ҳайати захиравии дастаи Сардор имрӯз дарвозабон Аҳадҷон Раҳматов хуб қоида вайронкуниро каме дертар ҳам бошад доварон ба ҳисоб мегиранд. ҳамчунин Ҷаъфар Исмоилов, Идрис Бикмайкин, Нозим Бобоҷонов ва партофти ӯ натиҷа надод. Валишер Раҳматов, Раҷаббек Хушвақтов ва Азизбек Султонов ҳастанд. тавре гуфтем ду футболбози ин даста осеб доранд, Аҳмадҷон Шоев ва Маҳмадраҷаб Қандов. мо шояд дертар аз сӯи Рустам Хоҷаев тағйиротҳоро дар бозӣ мебинем. Далер Имомназаров, паси ӯ Ҳаитов, Абдураҳмон Нозимов,
пас ба марказ, вазъияти хатарнок аст. Зарбаи бисёр қавӣ атсам баргардонида шуд. Аксул ҳуҷумро мебинем. Партофти бисёр хуб ба канори чап. Баҳруман Азимов аввалин шуда ба тӯб мерасад. идомаи ҳуҷумро мебинем. пеши зарбаи ӯ гирифта шуд ва инҷо садгузории бисёр олӣ аз сӯи Зурбон Ғиёсов ба назар расид. Фаридун Давлатов, партофти ӯ тӯб намегузарад, вале шонси хубе метавонист дар ҳамон лаҳзаҳо барои Шерзод Маҳамадиев пайдо шавад. Тӯбрабои навбатии Давлатовро мебинем. Азизбек Ҳаитов, пас ба Шерзод Маҳамадиев. бисёр зебо бозӣ мекунад Шерзод. Пас ба Азизбек Ҳаитов, ирсоли ӯ ва бубинед ки тӯб ба худи Ҳаитов расида аз майдон акнун берун мешавад. боз як мавриди дигар вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи футболбозони Регартадас ба ҳисоб гирифта шуд. имом Назаров ин вазъиятро бартараф мекунад. аут ба фоидаи Сардор. нимаи дуюм хело фаъол шуд Сардор ва кӯшишҳо ҳам барои роҳандозии ҳамлаҳо дида мешаванд. инҷо талошҳои навбатии Иброҳим Зокиров пеши роҳи ӯро Ҷозеф Феумба мегирад. ин партофт натиҷа надод. Феумба пешдастӣ карду тӯбро аз майдон берун баровард. ирсоли навбатиро мебинем. такам дар ин ҳолат хело хуб ва оромона бозӣ мекунад. муҳаммадҷон Исоқов тӯбро дар майдон нигоҳ дошта наметавонад. паси Ҳаитов нагузашт. аз аут боз ҳам футболбозони Регартадас тӯбро ба бозӣ дароварданд. далер имом Назаров. Асилбек Темиров. Фаридун Давлатов. Шерзод паси ҷавобиро иҷро кард, аммо баъдан аз Фаридун тӯбро гирифтанд ва вайрон шудани қоидаи бозиро дар ин ҳолат мо мебинем. хуб, дар ҳайати захиравии дастаи Регартадас дарвозабон Шаҳобиддин Маҳмудзода, дифоъгарон Абдусамад Меликмуродов, Бахтиёр Қаландаров, ним муҳофизатгарон Саид Мухтор Азимов, ҳамчунин боз ду дифоъгари дигар Абдулло Шарипов ва Артур Принс ва ҳамлагар Амирҷон Сафаров қарор доранд. тавре гуфтем дар Регартадас танҳо як нафар бо сабаби осеб доштан дар ин бозӣ имкони иштирок карданро надорад. ин Або Монголо аст.
тубробои футболбозони Регартадас дар маркази майдон. Нозим Бобоҷонов бо тӯб. ва Имом Назаров каме хато кард. албатта маълум буд дар лаҳзаи қабли вақте пас медод риски бузург аст. ва зарбаи бисёр ҳам қавӣ лек ҳамзамон ноаниқ аз сӯи Некрус Зокиров. яке аз беҳтарин нишонзанҳои лигаи якум дар мавсими қаблӣ буд. Некрус Зокиров ба лигаи олӣ омад, аммо дар лигаи олӣ ҳоло мо тавре мебинем дар маҷмӯъ натиҷаҳо дар даврҳои охир чандон хуб нест. дар оғози мавсим ӯ хело фаъолона дар лигаи олӣ ҳунарнамоии худро шурӯъ кард. имконияти навбатӣ барои дастаи Регартадас. Фаридун Давлатов паси ӯро мебинем, аммо тӯб то ба Абдураҳмон Нозимов рафта намерасад. қоида вайронкунӣ нест, мегӯяд довар. бозигарони Регартадас ҳуҷуми навбатиро давом медиҳанд. Ҳаитов вазъияти бисёр хатарнок аст. инҷо партофти ӯ ва бубинед ки ҳам садгузории дифоъгар ва ҳам баъдан дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев ин ҳолатро дар якҷоягӣ бартараф карданд. ирсоли тӯб ва бисёр кӯшиши хуби бозигарони Регартадас дар лаҳзаи қаблӣ, аммо зарбаи бо сарзадаи Шерзод Маҳамадиев тавре мо дидем баланду ноаниқ буд. тӯбро дар нимаи майдони ҳариф ба худ баргардонидан футболбозони Регартадас. Фаридун тӯбро нигоҳ медорад, каме дуртар, дактараш каме дарозтар тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ дошт ва баъдан боз бозигарони Сардор тӯбро гирифтанд. тӯб ба довар бархӯрд. аз ин рӯ рафти бозӣ манъ карда шуд ва Бахтиёр Комилов боз тӯбро ба ихтиёри футболбозони Сардор баргардонд. Абдураҳмон Нозимов паси ӯ ба Шерзод Маҳамадиев. идомаи ҳаракатҳои ӯро мебинем. вазъияти хатарнок аст. пас медиҳад. тӯб то ба Фаридун рафта расид, вале баъдан Давлатов тӯбро аз контроли худ берун кард. ду тағйирот баъд аз чанд лаҳза дар ҳайати дастаи Сардор бояд сурат гирад. Давид Адсам, Ҷозеф Феумба, Ҳаитов ба Шерзод Маҳамадиев тӯбро равон мекунад, вале тӯб аз майдон баъдан берун шуд. имконияти навбатӣ дар ин лаҳзаҳо, аммо хуб осеб мегирад дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев.
ҳолати бисёр ногувор рух дод бо ӯ вақте бо суръати баланд шитофт то ба тӯб бирасад. ӯ тавре мо дидем пешпо хурду афтид. дар натиҷа осеб гирифт Қурбоналӣ Бобоев. ҳоло маълум мекунанд ки Бобоев бозиро давом дода метавонад ё на. бале аз ҷои худ боло шуд. ҷои таъкид аст ки дар ҳайати феълии Сардор як қатор аз бозигарони собиқи Регартадаст ҳунарнамоӣ мекунанд, аз ҷумла дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев ва дар баробари ӯ ҳоҷиакбар Узоқов, Ёқубҷон Ахмедов, Иброҳим Зокиров, Расул Файзов, Аҳадҷон Раҳматов ва чанде аз бозигарони ҷавони дигар. вазъияти стандарти ба нафи Регартадаст. ҳоло мебинем ки аз зарбаи кунҷи онҳо чӣ гуна истифода мебаранд. ирсоли тӯб хело баланд, аммо дақиқ буд ба самти Далер Имомназаров ва партофти баъди ӯ натиҷа надод. Давид Атсам, Имомназаров, Феумба, Асилбек Темиров, он тағйиротҳое ки болотар гуфтем, дӯстони гиромӣ, баъд аз чанд лаҳзаи дигар сурат мегиранд. 2 нафар дар ҳайати дастаи Сардор ва 1 нафар дар ҳайати дастаи Регартадаст бояд иваз карда шавад. партофти навбатии тӯб ва дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев инҷо аввалин шуда ба тӯб мерасад. тӯб аз майдон берун баромад. хуб, инак дӯстони гиромӣ, тавре мо мебинем сараввал бозигарон дар ҳайати дастаи Сардор иваз мешаванд. Некрӯз Зокиров ҷои худро ба бозигари рақами 23 Идрис Бикмайкин дод ва футболбози рақами 9 Иброҳим Зокиров бошад ҷои худро ба Раҷаббек Хушвақтов рақами 10 дод. ва футболбози навбатие ки иваз мешавад Азизбек Ҳаитов аст. ба ҷои Ҳаитов ба майдон Амирҷон Сафаров баромада истодааст. бевосита ҳамлагари марказӣ аст ва дар нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ бозиро Амирҷон Сафаров давом медиҳад. боз ҳам кӯмаки тиббӣ мерасонанд ба Қурбоналӣ Бобоев. ва ҳоло мебинем ки оё бозиро давом дода метавонад ё на. ба фикрам ӯро иваз мекунанд. бале, дарвозабони эҳтиётии даста Аҳадҷон Раҳматов ҳоло ба майдон мебарояд. дарвозабоне ки гуфтем дастпарвари худи Регартадаст буд, то соли гузашта дар ҳайати ҷавонони ин тим бозӣ мекард. акнун ҳам дар ҳайати ҷавонони Сардор ва ҳам дар ҳайати асосии ин тим ҳунарнамоӣ мекунад.
тағйироти дуюм дар ҳайати дастаи Сардор ба ин тартиб на мазарат ин тағйироти чорум аст дар ҳайати дастаи Сардор, зеро қаблан як бора 2 нафар ва пештар аз он 1 нафар иваз шуда буданд. то имрӯз дастаи Сардор дар хонаи худ 4 бозӣ кардааст ва дар онҳо 4 имтиёз ба даст овардааст. ин тим 1 бохт, 1 мусовӣ, 1 ғалаба. На мазарат 2 бохт, 1 мусовӣ, 1 ғалаба. Регар Тадас бошад дар бозиҳои сафари 5 дидор анҷом дода, дар онҳо 10 имтиёз ба даст овардааст. ва қоида вайронкунӣ Абдураҳмон Нозимовро дар лаҳзаи қаблӣ доварон ба эътибор гирифтанд. умуман имсол оғози мавсимро Регар Тадас хело хуб шурӯъ кард ва ҳамин ҳоло тавре медонед дар қатори пешсафони асосии Лигаи Олӣ қарор дорад. тафовут дар сурати ғалабаро нигоҳ доштан дар ин бозӣ баъд аз ҷамъбасти рақобатҳои даври 11-ум бо пешсафи Истиқлол ҳамагӣ 1 имтиёзро ташкил хоҳад дод. бозӣ бигзор давом ёбад, мегӯяд довар. Давид Атсам дар марказ хело хуб тӯбро гирифт. Фаридун Давлатов паси ӯ ба Нозим Бобоҷонов. ирсоли тӯбро мебинем ва ин зарбаи бисёр хатарнок метавонист бошад барои дарвозабони ҳариф, аммо Шерзод Маҳамадиев ба таври зарурӣ ба тӯб нарасид. биёни дастаҳое ки дар бозиҳои сафарӣ имтиёзи зиёд гирифтанд, Регар Тадас дар сурати ғалабаро нигоҳ доштанд ба зинаи аввал мебарояд. ҳоло бештар аз ҳама Артиш дар бозиҳои сафарӣ камёб шудааст, 12 имтиёз ба даст овардааст. баъдан Эсхатову Регар 10 имтиёзӣ дар сафар. имрӯз дар сафар акнун чун ҳисобида мешавад расман бозии Регар Тадас зидди Сардор, дар сурати ғалаба онҳо 13 имтиёз ҷамъ меоранд аз ҳисоби бозиҳои сафарӣ. бозӣ бо даст буд, вале довар бо сабаби он ки тӯб дар ихтиёри футболбозони Регар Тадас аст, иҷозат дод ки бозӣ давом ёбад. Нозим Бобоҷонов Далер Имомназаров, Ҷозеф Феумба, Шерзод Маҳамадиев, Имомназаров паси ӯ, аммо ҳамдигарро дарк накарданд. ҷои ёдоварист ки дар ҳафтаи гузашта расман маълум шуд ки дастаи Регар Тадас дар мусобиқаи Лигаи даъвати Конфедератсияи футболи Осиё иштирок мекунад. ин мусобиқае аст ки бештар аз ҳама дар таърихи баргузории он тими шаҳри Турсунзода дар он комёб шудааст. 3 дафъа солҳои 2005, 2008 ва 2009 хотиратон бошад. қаблан дар ҷоми президенти Конфедератсияи футболи Осиё ки ҳамин гуна ном дошт мусобиқа, Регар Тадас комёб шуд. аз дастаҳои дигари Тоҷикистон Истиқлол 1 бор соли 2012 дар он ғалаба ба даст овардааст ва аз нигоҳи нуфузу мартаба мусобиқаи сеюмин дараҷаи футболи Осиё аст. дар умум метавон онро Лигаи конференсияҳои Осиё ҳам гуфт.
استقلال باعث چمپیون تاجیکستان از مرحله گروهی مستقیما رقابت را آغاز می‌کند. اگر تداز باشد از مرحله انتخابی و روز 11 آگوست الکی معلوم است در سفر ضد دسته مازیا اسپورتس کشوری مالدیو باید رگر تداز هنرنمایی کند. در صورت غلبه رگر تداز میتواند بازی شوکی خود را در مرحله گروهی دوام دهد. گزارش بسیار خوبی اسیلبک تمیرف رو از کناری راست میبینیم. اکنون پرتافتی و این وضعیت برطرف کرده شد. دروازه‌بان توپ رو چندان دور کردن نتوانست و اینجا فوتبال بازان لگر تداز از فشاری حریف قسماً برآمدند. داوید اتس هم با یک ضربه قوی توپ رو به مرکز روان میکند. بعد از چند لحظه تغییرات‌های آخرین در هیئت دسته سردار صورت می‌گیرد. عکس الهجوم نوبتی فوتبال بازان دسته رگر تداز رو می‌بینیم. فریدون давлатов پس به عبدالرحمن نازیمов و ببینید با امید همدیگر شده دلیر امام نظرов و نازیم باباجانov توپ رو نگاه داشته نتوانستند. تغییرات نوبتی خب ابوبکر سلیمانов از میدان گرفته می شود. همچنین محمد جان ایساقov با جای محمد جان ایساقov رقم 5 ولیشیر رحمتov برآمد و همچنین با جای ابوبکر سلیمانov ما و شما طور دیدیم در لحظه قبلی فوتبال بازی رقم 8 جعفر اسماعیلov وارد میدان شد. چندان هجوم‌های خطرناک در دقیقه آخر دیده نمی شود و این کمی طبع مخلصان رو هم ناراحت کرده است.
талошҳои навбатии футболбозони Регартадазро мебинем. Шонси навбатӣ ҳаст. Зарба аммо хело баланд. Фаридун Давлатов ин бор ҳам имконияти бениҳоят олиро дар ихтиёр дошт, вале зарбааш тавре дидед баланд рафт. умуман зарбаҳои бисёр қавию маҳкам дорад сӯи дарвозаи ҳариф. мо дар оғози қисми дуюм дар дақиқаи 55 буд, агар хато накунам, як зарбаи бисёр қавии ӯро дидем ки чӣ гуна тӯб ба тири дарвоза расида аз майдон берун шуда буд. талошҳои бозигарони дастаи Сардор ҳам ин ҷо дида мешавад. офсайд ба қайд гирифтанд доварон. дар ин мубориза футболбозони дастаи Сардор бубинед комёб шуданду тӯбро гирифтанд. шонси навбатӣ барои Регартадас пайдо мешавад. зарбаи бисёр қавии Нозим Бобоҷонов имрӯз ӯ ҳам ҳадиақал 3 зарбаи қавитаринро сӯи дарвозаи ҳариф равон кард, вале аз имкониятҳои бисёр хуби худ истифода бурда натавонист. махсусан дар қисми аввал яке аз зарбаҳои хатарноки ӯ ба сутуни дарвоза ҳам расида буд. аз зарбаи кунҷӣ ирсоли тӯбро мебинем. хело партофти баланд ба самти Далер Имомназаров буд, аммо то нуқтаи даркори тӯб омада нарасид. аксилҳуҷуми бозигарони Сардор ва бубинед чӣ ҳолате ба миён меояд. тӯбро футболбозони дастаи Сардор ба назорати худ қисман ҳам бошад гирифтанд дар муборизаи бисёр ҷиддӣ. дар ҷайиш бисёр хуб буд Фаридун, аммо дар идома тавре мо дидем каме мушкил буд барои футболбозони дастаи мазкур то тӯбро нигоҳ доранд. хуб, вақти асосӣ хотима меёбад. 5 дақиқа зам карда шуд. дӯстони гиромӣ, дӯстони гиромӣ, ҷои таъкид аст ки дастаи Сардор миёнаи ҳафтаи оянда бозӣ ба таъхиргузоштаи худро доир мекунад. дар сафар зидди Истарафшан бояд онҳо бозӣ кунанд ва баъдан поёни ҳафтаи оянда Сардор боз дар як рақобати дигари сафарӣ дар ноҳияи восе бо дастаи Рахш нерӯ месанҷад дар доираи бозиҳои ҷавобии даври ҳаштакнёи ҷоми Тоҷикистон. Регартадас бошад миёнаи ҳафта бозӣ надорад. онҳоро бозии сафари зидди Эсхата рӯзи 20 июн интизор аст. ҷои таъкид аст ки бозии аввал бидуни гол 0-0 хотима ёфта буд. умуман таи чанд бозӣ Эсхата тавонистааст барои Регартадас мушкилиҳои муайяне ҳам эҷод кунад. тӯбрабои Фаридун Давлатовро дидем, аммо баъд аз он
бархурд дида шуд. ҳоло кӯмаки тиббӣ лозим аст ба футболбозони ҳарду даста. мумкин аст то ба охири моҳи июн як бозӣ ба таъхир гузоштаи худро дастаи регарта даст ҳам доир кунад. он бозӣ зидди Истарафшан аст. дӯстони азиз, хуб бозӣ дигари ба таъхир гузошта шуда дар Лигаи Олӣ боз яктаи дигар боқӣ мемонад. инҷо дарвозабон тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. бисёр мушкил буд барои такам чун тӯб ба замин бархӯрда баландтар ҷаҳид, вале ӯ боз ҳам баландтар ҷаҳида тӯбро гирифта тавонист. хуб, як бозӣ дигари боқӣ монда бо иштироки дастаҳои Артиш ва Истиқлол хоҳад буд. мубориза идома дорад дӯстони гиромӣ ва мову шумо тавре мебинем. ҳоло аз 5 дақиқа вақти илова кардаи довар тақрибан 3 дақиқаи он хотима ёфт. ва қоида вайронкунии Шоҳин Аббосиён дар баробари Далер Имомназаров. бори дигар таъкид мекунам ки дар таърихи рақобатҳои Лигаи Олии футболи Тоҷикистон ду дастаи шаҳри Турсунзода қаблан ҳам бо ҳам нерӯ санҷида буданд, аммо он даста комилан як тими дигар буд. Аникон ва ҳамагӣ як мавсим дар Лигаи Олӣ иштирок кард. Сардор бошад бори нахуст ба Лигаи Олӣ баромад. ин тими ҷавон аз соли 2022 таъсис ёфтааст ва кӯшиш дорад то дар қатори дастаҳои қавии Лигаи Олӣ ҷойгоҳи устувори худро пайдо кунад. оғози кор чандон хуб нест барои Сардор, аммо дар идома шояд боз беҳбудиҳо ба миён меоянд. ҳуҷуми навбатии футболбозони Регарта аз идома дорад ва шонси бисёр хуб. Фаридун Давлатов тӯбро нигоҳ дошт, паси ӯ, лекин вазъият бартараф мешавад. ва бубинед чӣ гуна имкониятҳои хуб аз даст рафта истоданд. охирин лаҳзаҳои ин дидор вазъияти хатарнок аст. дарвозабон дар ин ҳолат аввалин шуда ба тӯб мерасад. такам Северин Легранд тавонист ин вазъиятро бартараф кунад. бо як зарбаи қавии дигар тӯб ба маркази майдон равон карда шуд ва қоида вайронкунии Фаридун Давлатовро акнун мо мебинем. аз канори чап ҳуҷуми навбатии дастаи Сардор. ҳоло вазъияти бисёр хатарнок аст ва чӣ гуна шонс буд барои бозигарони Сардор. дар охири бозӣ омада дар нафасҳои поёнии он кӯшиш мекунанд то ҳисобро баробар кунанд ва дар ин байн тавре мебинед имкониятҳо ҳам қисман бошад пайдо шуда истодааст барои Сардор. 5 дақиқа вақт илова карда хотима ёфт, аммо баъд аз бархӯрдҳо ва беҳуда вақт талаф ёфтан ҳоло довар ҷуброн мекунад ҳамаи он дақиқаҳоро ва бо баланд шудани садои уштаки довар Бахтиёр Комилов нахустин дербии шаҳри Турсунзода дар Лигаи Олӣ, нахустин шаҳроварди ин шаҳри саноатӣ хотима ёфт. Регарта даст дар сафар 1-0 ғалаба кард бар ивази голи ягонаи Далер Имомназаров ки аз зарбаи ҷаримавӣ дар дақиқаи 22 ба ҳадаф расонд. дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, изҳори сипос мегӯем ки тӯлини муддат моро ҳамроҳӣ кардед. гурӯҳи
эҷодию техникии шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол ин бозиро аз Талко аренаи шаҳри Турсунзода барои шумо манзур намуданд. То гузоришҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. Хайр.